бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзурадон аст. дар студия бо шумо Муинсиата Мулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошед. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни сафари худ ба ҷамоатҳои деҳотӣ Ёрӣ, Рӯдакӣ ва Ворӯ бо рафти омодагӣ ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Наврӯзи Оламафрӯз ва корҳои ободонӣ дар ин самт шино шуд. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. бозиди раи шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ба ҷамоатҳои деҳоти Ёрӣ, Рӯдакӣ ва Ворӯ ки чанди пеш сурат гирифт ва масъалаи омодагӣ ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Наврӯзи Оламафрӯз ва сазовор ҷашн гирифтани ин санаҳои фархунда буд. дар ҷараёни бозид Холиқзода Абдухолиқ ба масъулон дар ҳама сатҳ нахуст аз дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузорҳои раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода ёдовар шуда гуфт, ки омодагӣ ва сазовор ҷашн гирифтани ин ҷашнвораҳо бояд дар маркази таваҷҷӯҳи ҳар як сокини шаҳр деҳот қарор дошта бошад. дар сарҳади ноҳияи айне ва шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оид ба бунёди дарвозаи шарқии шаҳр дар ин мавзеъ андеша баён карда, дар назди ҳар як корманди масъул вазифаи мушаххас гузошт. аз ҷумла таъкид гардид, ки бунёди ҷойи алоҳида барои истиқболи меҳмонон, омода сохтани шиори овизаҳои баландмазмун алоқаманд ба дӯстию бародарӣ, чароғон намудани ин мавзеъ, бунёди истгоҳҳои замонавӣ, вусъати ниҳолшинонӣ ва муҳимтар аз ҳама дар ниёти ҳар як шаҳрванд пайдо намудани эҳсоси ватандӯстӣ, фарҳанги баланди шаҳрдорӣ, нангу номус ва дарки он маъне, ки шаҳри мо хонаи мост, талқину тарғиб намоянд. дар ҷараёни бозид аз 3 ҷамоат раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ иродҳои ҷиддии хешро ба фарҳанги биносозию нигаҳдории манзилҳои шаҳрвандон баён дошта, аз сокинон даъват ба амал овард, ки ба қадри заҳматҳои роҳбари муаззими кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳди созандагию бунёдкорӣ бирасанд, дар корҳои ободонӣ, тозагии муҳити зист, сабзу хуррамгардонӣ, эҳтиром ба анъанаҳои ободкории созандагии ниёгон бирасанд ва фаромӯш насозанд, ки шаҳри деҳоти Панҷакент минтақаи сайёҳисту аз он ҳамасола шаҳрвандони зиёд аз дохили хориҷи кишвар бо зид ба амал меоранд. он рӯз раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ қисми зиёди ҷамоатҳоро пиёда давр зад ва изҳори боварӣ намуд, ки мардуми ҷамоатҳои деҳоти Ёрӣ, Рӯдакӣ ва Ворӯ аз иродҳои баёншуда хулосаи зарурӣ барода ҷашнвораи хушаста, яъне Наврӯзи Оламафрӯз ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз мегиранд. дар маҷлиси фаъолони шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ҷанбаси фаъолияти шӯро дар соли 2020 ва нақшаи вазифаҳо барои соли 2021 дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баррасӣ гардид. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. дар маҷлиси фаъолони шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент асосан фаъолияти шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнат дар соли 2020 бо назардошти муайян намудани нақшаи вазифаҳо барои соли 2021 дар асоси нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки санаи 26 январи соли равон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа намуданд ва ҳамзамон қарорҳои Маҷлиси Васии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 27 январи соли равон оид ба ҷанбасти рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 нақшаи вазифаҳо барои соли 2021 мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт ва ҳамзамон фаъолияти шӯро барои соли 2021 бо тасдиқи нақшаи вазифаҳо муайяну мушаххас гардид. ҷаласаи фаъолони шӯроро раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Овлохуд Ризоев ҳусни оғоз бахшид ва ба иштирокчиёни он ва дигар меҳмонони гиромиқадр, ки аз маркази вилоят шаҳри Хуҷанд
تشریف آورده بودند پیشنهاد کرد که به یادبود آن سابقه‌داران و نفرانی که در این دوره حساباتی از دنیا گذشتند دقیقه خاموشی اعلان کرده شود. سپس از روی مسئله یکمی روزنامه مجلس فعالان شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین رئیس شورا ابوالقول رضایف درباره نتیجه های جنبست فعالیت شورا در سال 2020 نقشه وظیفه ها برای سال 2021 با نظر داشته نشاندادهای پیام پیشوای معظم ملت و قرارهای مجلس وسیع حکومت جمهوری تاجیکستان گزارش مفصل داد. از روی مسئله اساسی روزنامه مجلس فعالان شورا رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت جماعت دیهاتی سوجنه عباس عبدالرحمانوف، رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت محله شفتالوزاری شهر پنجکین جمعه‌بای سنگینوف و دیگران به سخن برآمده پیرامون نتیجه های جنبست فعالیت شورای شهری و باز هم بهتر نمودن فعالیت شورا در محل ها اندیشه و ملاحظات خویش را ارزیابی نمودند. در نزد اشتراکچیان مجلس فعالان شورا رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت ولایت سوخت ترسونبای رحمتوف سخن گفت و بار دیگر تاکید نمود که واقعاً فعالیت شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین سالهای اخیر هدفناک گردید و ما باید جهت باز هم گسترش بخشیدن فعالیت این شورا از تمام امکانیت‌ها ثمرناک استفاده نماییم. به نمایندگی از نام رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده، معاون یکم رئیس شهر پنجکین محمد صادق سفرزاده، پیرامون فعالیت شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین دستگیری های رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکین در سمت باز هم بهتر نمودن فعالیت شورا ظاهر نمودن غمخواری های منتظم برای سابقه‌داران جنگ و مهنت گزارشی مفصل داد. در خاتمه این جمع آمدی با شکوه با فعالان شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین افتخارنامه ها، تحفه های خاطروی و همزمان نشان سرسینگی و شهادتنامه ها در یک فضای تنتنوی تقدیم گردید. مجلس فعالان شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکین را رئیس شورا ابوالقول رضایف جنبست نمود و بار دیگر تاکید ساخت که ما فعالیت خویش را در سال 2021 در سال 30 سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان باز هم بهتر و هدفناک می‌گردانیم و تمام امکانیت‌ها را برای فراهم آوردن شرایط‌های مساعد نسبت به سابقه‌داران جنگ و مهنت تامین خواهیم کرد. имрӯзҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳотамон баҳри таҷлили сазовори ҷашни наврӯзи оламафрӯз омодагӣ идома дорад. роҳбарони синфҳо баҳри тарбияи хонандагон дар роҳи эҳтиром ба ҷашнваҳои миллӣ ватандӯстӣ тадбирҳо меандешанд. гузориши навбатии барномаи иттилоотии пайғом дар ҳамин бора аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 омода шудааст. таваҷҷӯҳ намоед. дар синфи 3Б муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 дарси тарбиявӣ ба пешвози иди миллӣ наврӯзи ҳуҷҷатсапар хеле хотирмон гузаронида шуд. наврӯз ки нисбат ба дигар ҷашнҳои қадима байни мардум мақому мартабаи воло дорад, бо суннату оинҳояш хеле рангину ҷозиб аст. омезгор сарвиноз нажмиддин ва ба шогирдон аз тариқи наврӯз маълумот дода, бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ шудани онро ишора кард. сипас хонандагон доир ба наврӯзи ҳуҷҷатсапар шеъру гуфторҳоро пешкаши омезгорон карданд. дар ҷараёни дарс хонандагон оину суннатҳои наврӯзиро намоиш доданд. наврӯз аз оинҳои муқаддами шоҳ ҷамшед буда, дар он маросими муқаддаси покизагӣ оташафрӯзӣ анҷом дода мешавад. ниёгонамон дар ҷашни наврӯз дастархонро бо ҳафсину ҳафшин ором медоданду деги суманак мегузоштанд.
мусобиқаҳои варзишӣ, бозиҳои шавқовари гуногун мегузаронданд, ки ин оин то ба ҳол байни мардум анъана аст. хуб аст ки шогирдони кӯчаки дабистонҳо бо иқдоми омӯзгорон аз моҳияти ҷашнҳои қадимаамон огоҳ мегарданду дар ниҳоди онҳо ифтихори миллӣ, худшиносӣ аз зинаҳои аввали таълим бедор мегардад. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. дар кӯдакистони рақами 11 бахшида ба 8 март чорабиниро бо номи модар чароғи хонадон хотирмон таҷлил намуданд. ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. модар барои ҳар як инсон азизтарин кас аст ва бесабаб нест ки муқаддастарин мафҳум яъне ватанро ба модар баробар ва ҳамрадиф донистанд. ин ду мафҳум барои ҳар як инсони соҳибаслу соҳибватан арзишу манзилати якхела доранд. модар чароғи нурбахшу сафобахши ҳар як хонадон, ганҷи бебаҳо ва фариштаи илоҳиест барои фарзанд. модар чароғи хонадон чунин ном дошт мавзӯи мураббии кӯдакистони рақами 11 ба номи Фирӯза Нигинаи Боймурод, ки бо тарбиятгарандагони гурӯҳи омодагӣ ба мактаб гузаронид. Тарбиятгарандагон бо як меҳру муҳаббатҳои зиёд дар васфи модар, зан, порчаҳои шеърӣ ва гуфторҳо қироат намуданд. Сипас аз ҷониби тарбиятгарандагон саҳнача намоиш дода шуд, ки хело ҷолиби диққат буд. Тарбиятгарандагон бо суруди дилнишин ва рақсҳои зебо машғулиятро ҷолибу рангин гузарониданд. дар машғулият волидони тарбиятгарандагон иштирок намуданд. Модаркалони як нафар тарбиятгаранда собиқадори соҳаи мактабу маориф Муҳиддин ва Истадой фикру ақидаҳои худро баён намуда баробарияти кӯдакистон ва мураббиён миннатдорӣ баён намуд. гузориши Дилшода Ҳалимова Исмоилҷон Холов аз муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 11 ба номи Фирӯза. вакилони парлумон ба дидори мардум рафтанд, паёмро шарҳ медиҳанду мушкилашонро мешунаванд. роҳи Душанбе Хуҷанд танҳо барои нақлиёти сабукрав боз шуд. ба сараш 3 бор босамк зад. боздошти марди 34 сола бо иттиҳоми куштор. талаботи вуруд ба Ӯзбекистон тағйир ёфт. тӯъфони бузурги рек кишварҳои халиҷи Форсро фаро гирифт. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон аз санаи 15 март вохӯрӣ бо интихобкунандагонашон оғоз карданд. муҳаммад Ато Султон, сухангӯи маҷлиси намояндагон ба Спутник Тоҷикистон изҳор дошт, ки вакилон барои мулоқот бо интихобкунандагон ба минтақаҳо рафтанд. ба иттилои манбаъ, сафари кории вакилон ба вилоятҳои Хатлон ва Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва минтақаҳои тобеи ҷумҳурӣ аз санаи 15 март то 25 март идома хоҳад ёфт. ҳангоми қарор доштани вакилон дар минтақаҳо онҳо тасмим доранд паёми навбатии президентро шарҳ диҳанд ва аз назари интихобкунандагон доир ба ҷараёни қонунофарӣ огаҳӣ ёфта, бо вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва мушкилоти аҳолӣ аз наздик шинос шаванд. раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон Маҳмадтоир Зокирзода низ аз вакилон дархост намудааст, ки ба вохӯриҳо бо интихобкунандагон ҷиддӣ омодагӣ гирифта, ба мушкилоти онҳо гӯш андозанд ва ҳамаи бандҳои паёми президентро возеҳу равшан ба онҳо шарҳ диҳанд. аз намояндагии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ноҳияи Айнид ба Спутник Тоҷикистон изҳор доштанд, дар ҳоли ҳозир роҳ ба ҳарду самт боз аст, аммо танҳо барои нақлиёти сабукрав. шаби гузашта роҳ аз ду самт кушода шуд, аммо танҳо барои нақлиёти сабукрав. барои нақлиёти боркаши калонҳаҷм ва ядакдор ҳоло манъ аст, зеро тозакунӣ ва васеъкунии роҳ аз тарма идома дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон низ хабар дод, ки барои рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ вазорати нақлиёт ва хадамоти роҳи АРС техникаи махсус ҷудо карданд ва роҳҳо тоза карда шуданд. ҳама воҳидҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба сабаби тағйирёбии обу ҳаво бинобар боришоти шадид ва ҳолатҳои фавқулодда ба шакли мукаммали хидматрасонӣ гузаштанд. наҷотбахшони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда навбатдории шабонарӯзӣ дар хатсайрҳои асосии кӯҳии кишвар Душанбе Хуҷанд ва Душанбе Ванҷ идома медиҳанд, афзудааст манбаъ. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, аз сабаби боришот ва баланд шудани заминаи ҳарорат дар ноҳияҳои кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, нишабиҳои ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор ва қисми ғарбии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, инчунин хавфи фаромадани тарма, сангрезӣ ва сел вуҷуд дорад. ҳамчунин яхбандӣ дар ағбаҳо ва қитъаҳои кӯҳии роҳҳо боқӣ мемонад ва эҳтимоли фаромадани туман дар водиҳо ва доманакӯҳҳо дар назар аст.
аз ин лиҳоз кумитаи ҳолатҳои фавқулодда такрор ба такрор ба аҳолӣ муроҷиат кард ки аз сафар ба минтақаҳои хатари тармафароӣ, ҷамъоварии ҳезум ва дигар зироатҳо дар манотиқи доманакӯҳ ва кӯҳистон чаронидан ва шикор худдорӣ кунанд, афзудааст манбаъ. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз боздошти як марди 34-сола хабар медиҳад ки дар куштор муттаҳам мешавад. тибқи иттилои дафтари матбуоти ин ниҳод боздоштшуда сокини шаҳри хуҷанд буда аз сӯи маъмурини пулис дастгир шудааст. ном бурда санаи 6 марти соли 2021 тахминан соатҳои 8:30 ҳангоми дар кӯчаи ваҳдати шаҳри хуҷанд қарор доштанаш бо марди 36-солаи сокини шаҳри гулистон ҷангу ҷанҷол намуда бо санг 3 маротиба ба сари номбурда задааст, афзудааст манбаъ мегӯяд дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. акнун барои ворид шудан ба кишвар санади манфии ташхиси коронавирус лозим намешавад, вале баъзе ҳуҷҷатҳо ҳамоно ҳатмӣ аст. қоидаҳои вуруд ба ҷумҳурии Ӯзбекистон дигар мешаванд, хабар медиҳад Спутник Ӯзбекистон бо такя ба қарори комиссияи вижаи ҳукуматии мубориза бар зидди коронавирус. аз 15 март талабот барои супоридани ҳатмии ташхиси коронавирус дар вокзалҳо ва фурудгоҳҳо барои мусофироне ки ба кишвар ворид мешаванд бекор карда мешавад. барои ворид шудан ба Ӯзбекистон тавассути ҳавопаймо ё роҳи оҳан бояд санади манфии коронавирус ки на дертар аз 72 соат пеш аз сабти ном ба ҳавопаймо ё қатора дода мешавад пешниҳод карда шавад. дар ояндаи наздик рӯйхати лабораторияҳое нашр карда мешаванд ки натиҷаҳояшон дар Ӯзбекистон эътироф карда мешаванд. дар айни замон вазъи ҳамагирии коронавирус дар Ӯзбекистон мӯътадил арзёбӣ мешавад. кишварҳои халиҷи Форс дар иҳотаи тӯфони азими Рек дар монданд. зимнан бо ин офати табиӣ ҳамчунин дамои ҳаво низ сард шуд. кишварҳои халиҷи Форсро тӯфони шадидтарин фаро гирифтааст. вай ба Арабистони Саудӣ ва Қатар таъсир расонд. обу ҳавои бад бо гармии ғайримуқаррарӣ барои ин вақти сол оғоз ёфт ва он гоҳ шамол сар карда абрҳои Регро баланд кард. биноҳои истиқоматӣ, роҳҳо ва мошинҳо ҳама бо қабати ғафзи хок ба Рег пӯшонида шуданд. зимнан парвози ҳавопаймоҳо маздод шудааст. тӯфони Реги ҳамроҳи худ хунукӣ овард. дар пойтахти Қатар, шаҳри Доҳа, ҳарорати ҳаво якбора то 16 дараҷа гармӣ поён омад. рустами эмомалӣ барои ҳамоиши наврӯзӣ қариб 5 миллион сомонӣ ҷудо кард. ҳафтаи равон дар душанбе хатсайри нави автобусҳо ифтитоҳ мешавад. ҳушдори Созмони Милали Муттаҳид дар бораи ноамнияи ғизоӣ беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон. супориши Аҳмадзода ба роҳбарияти шаҳри Истаравшан барои дастгирии футболбозон. иҷозати Росавиатсия барои парвозҳо ба 4 шаҳри Тоҷикистон. рустами эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе қарор кардааст ки дар пойтахт ҳамоиши байналмилалии наврӯзӣ баргузор карда шавад. бар асоси қарор форуми дуюми байналмилалии наврӯзи Душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ санаи 22 март баргузор мешавад. таъкид шудааст ки ин чорабинӣ дар доираи татбиқи барномаи байнидавлатии Иттиҳоди давлатҳои мустақил Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод 2021 баргузор мегардад. сарраёсати молияи шаҳри Душанбе аз ҳисоби маблағҳои барои мақоми пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда 427640 сомонӣ ба бахши муҳосиботи дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ҷудо намояд, омадааст дар қарор. рустами эмомалӣ расонаҳои давлатии пойтахтро муваззаф кардааст ки рафти баргузории чорабиниро тариқи воситаҳои ахбори омма васеъ инъикос намоянд. шаҳрдори Душанбе ҳадафи ин иқдомро ташвиқу тарғиби ғояҳои созандагии Иди байналмилалии Наврӯз, фарҳангу таърихи миллати тоҷик, муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар арзёбӣ кардааст. ҷалби сайёҳон, сармоягузорӣ, рушди имкониятҳои соҳибкорӣ ва таҳкими ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ аз ҳадафҳои дигари ин қарор гуфта шудааст. раиси шаҳри Душанбе эълон кардааст ки аз оғози ҳафтаи равон дар пойтахт хатсайри нави ҳаракати автобусҳо роҳандозӣ хоҳад шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба таваҷҷӯҳи сокинон ва меҳмонони пойтахт мерасонад ки шурӯъ аз 15 марти соли 2021 хатсайри нави автобусӣ ба фаъолият шурӯъ хоҳад кард. ба иттилои манбаъ, автобусҳо таҳти рақами 55 ба хатсайр баромада аз терминали мусофирбарии дарвозаи ҷанубӣ то боғи роҳи Оҳанчиён ҳаракат хоҳанд кард.
мақомот аз шаҳрвандон хоҳиш карданд ки аз хизматрасонии автобусҳои муосири ватании тамғаи Акия Орио LE8 истифода баранд. ҳукумати шаҳри Душанбе таъкид кардааст ки пардохти роҳгиро тариқи корти нақлиётӣ ба роҳ монда мешавад. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода бо бозингарони дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшан дидору мулоқот кард. бино ба гузориши мақомоти вилояти суғд, Раҷабой Аҳмадзода зимни мулоқот иброз дошт ки футбол яке аз намудҳои оммавитарини варзиш ба ҳисоб рафта. он дар ҷаҳони имрӯза ҳамчун қосиди сулҳ, омили муҳими таҳкими дӯстии халқҳо ва муаррифии кишварҳо шинохта шудааст. дар ин замина мақомоти вилояти суғд низ барои рушди футбол дар вилоят тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истодааст ва дар лигаи олии кишвар аз вилояти суғд 3 даста хуҷанди шаҳри Хуҷанд, Истаравшани шаҳри Истаравшан ва дастаи футболи Эсхата бозӣ мекунанд. дар ин росто раиси вилоят дар охир ба роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Истаравшан ва шахсони масъул супориш дод ки барои муҳайё намудани шароити мусоид ва дастгирии доимии даста тамоми чораҳои муассир андешида шаванд, омадааст дар хабарнома. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш ҳушдор дод ки беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон дар буҳбуҳаи густариши вируси корона ва ба далели даргириҳо ва бесуботиҳо аз ноамнии ғизоӣ ранҷ мебаранд, иттилоъ додааст хабаргузории Форс. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар видеоконференсия дар шӯрои амният эълон кард ки охирҳои соли 2020 беш аз 88 миллион нафар дар ҷаҳон аз ноамнии ғизоӣ ранҷ мебурданд ки ин омор дар муқоиса ба соли 2019 20% афзоиш доштааст. Гутерриш изофа кард ки беш аз 30 миллион нафар дар беш аз 30 кишвар танҳо якум бо ноамнии ғизоӣ фосила доранд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ҳамчунин ҳушдор дод дар сурате ки иқдоми фаврӣ анҷом нашавад, миллионҳо нафар дар ҷаҳон дар остонаи гуруснагӣ ва марг қарор мегиранд. Гутерриш таъкид кардааст ки бӯҳрони ноамнии ғизоӣ дар манотиқи назири соҳил, Африқо, Ҷануби Судан, Яман ва Афғонистон идома дорад. оҷонсии федералии нақлиёти ҳавоии Русия ё худ Росавиатсия бо як фармон феҳрасти ширкатҳоеро тасдиқ кардааст ки иҷозатномаи парвоз ба Тоҷикистонро доранд. феҳрасти хатсайрҳо теъдоди парвозҳо дар як ҳафта ва ширкатҳое ки иҷозатномаи анҷоми парвозҳо ба Тоҷикистонро гирифтанд дар сомонаи расмии Росавиатсия нашр шуданд. бар асоси ин фармон ширкатҳои ҳавоии Русия, Уральский авиалиния, Сибир ва Северный ветер иҷозати парвозҳои мунтазам ба Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб ва Собиқ Қӯрғонтепа феълан бухтаро гирифтанд. тибқи санади нашркардаи Росавиатсия парвозҳо ба шаҳрҳои мазкури Тоҷикистон метавонанд аз Новосибирск, Перм, Астрахань, Красноярск, Қазон, Калининград, Нижний Новгород, Ростови-Лабидон, Минеральных вод, Самара, Уфа, Москав ва Кемерово анҷом дода шаванд. дар баробари ин ба бархе аз ширкатҳо аз ҷумла Азимут, Алрос, Редвингс, Ютейр ва чанде дигар иҷозати парвоз дода нашудааст. дар хатсайрҳое ки ин ширкатҳо хостанд ширкатҳои дорои иҷозатнома парвозҳоро анҷом хоҳанд дод. инчунин иҷозатномаи ширкати Ямал барои анҷоми парвозҳо дар масири Симферополь-Душанбе ва Симферополь-Хуҷанд бозхонд карда шудааст. ин иҷозатдиҳӣ ва бозхондҳо дар ҳолеанд ки дар ҷадвали парвозҳо хатсайрҳои номбаршуда ҳанӯз мавҷуд нестанд. таъкид шудааст ки иҷозатномаи Росавиатсия танҳо ҳуқуқи анҷоми парвозҳоро медиҳад, аммо онҳоро ӯҳдадор намесозад ки дар ин масирҳо ҳатман парвоз анҷом диҳанд. сомиёни азиз, пеш аз анҷоми барнома шуморо бо қурби асъор барои имрӯз санаи 15 марти соли 2021 шинос мекунам. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ 15 сомонию 25 дирам, 100 доллари амрикоӣ 1130 сомонӣ ва 100 евро бошад 1348 сомонӣ арзёбӣ шудааст. роҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ боз шуд, вале танҳо аз як тараф. низомиёни русиягӣ дар Тоҷикистон террористонро нобуд карданд. барфу туман, обу ҳавои имрӯз дар Тоҷикистон. намоҳанги манижа барои Евровидение 2021 3 миллион бинанда гирифт. Ирландия низ аз ваксинаи AstraZeneca даст кашида нест.
масири душанбе хуҷанд чаноқ ки бар асари фаромадани тарма масдуд шуда буд дигар бора боз шуд, вале намояндагони ширкати IRS бо нашр намудани навор аз ҷараёни тоза кардани роҳ ба ронандагон ҳушдор медиҳанд ки хавфи фаромадани тарма ҳамоно мавҷуд аст ва аз ин рӯ бидуни зарурат ба сафар набароянд. зимнан намояндагони ин ширкат таъкид намуданд ки роҳ алон танҳо аз як тараф аз хуҷанд самти пойтахт боз аст. қаблан раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ба диққати шаҳрвандон алалхусус ронандагон ва мусофирон расонида буд ки бинобар боришоти барф ва фаромадани тарма дар роҳи душанбе хуҷанд чаноқ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт муваққатан манъ карда шудааст. бозрасии давлатии автомобилӣ низ аз ронандагон ва шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш намуд ки то бартараф намудани камбудиҳо дар ин роҳ аз сафар худдорӣ намоянд. ёдрас мешавем ки бино ба ҳушдори ҳавошиносон рӯзҳои охир дар тоҷикистон боришоти барфу борон, фаромадани мех ва тарма пешбинӣ гардида буд. воҳидҳои иттилооти пойгоҳи низомии 201 русия ки дар тоҷикистон мустақар аст, машқҳои вижаеро барои дарёфт ва безарар кардани як ташаккули мусаллаҳи бузурги ғайриқонунӣ анҷом доданд, хабар медиҳад РИА Новости. дар маҷмӯъ дар ин тамринот беш аз 500 нафар низомиён ширкат доштанд. тибқи нақшаи тамринот як гурӯҳи террористҳои сохта ба нақша гирифта буданд ки дар иншооти низомии Русия як қатор вайронкорӣ анҷом диҳанд. барои ошкор кардани нерӯҳои душман, воҳидҳои иктишофии низомӣ дар чархболҳо ба манотиқи нишондодашуда сафарбар гардиданд, омадааст дар иттилои манбаъ. гурӯҳи террористҳо бо ёрии як ҳавопаймои бесарнишини тахион макони ҷангҷӯёнро кашф намуданд ва тавассути лисачек дастгоҳҳои тарканда ки бо воситаи радио идора карда мешаванд безарар гардониданд, ҳамзамон ба алоқаи мобилии террористон низ зарар ворид карданд. бино ба иттилои оҷонсии ҳавошиносӣ имрӯз дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво қисман абрнок шуда, дар ғарби вилоят борон ва барф меборад. дар баъзе ноҳияҳо бориши бо шиддат дар назар аст. ҳаво дар вилояти Суғд тағйирёбандаи бебориш мешавад, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона 1-6 дараҷа хунук ва рӯзона 8-3 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво шабона 4-9 дараҷа хунук ва рӯзона 1-6 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳаво тағйирёбанда шуда, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм ва рӯзона 11-16 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳӣ ҳаво шабона 2-7 дараҷа хунук ва рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳаво тағйирёбанда шуда, дар водиҳо асосан бебориш мешавад. дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ бориши сусти борон ва барф ба амал омада, дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона 0-5 дараҷа хунук ва рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ҳаво шабона 0-5 дараҷа хунук ва рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбандаи бебориш шуда туман мефарояд. ҳаво шабона 3-5 дараҷа хунук ва рӯзона 12-14 дараҷа гарм мешавад. намоҳанги овозхони зодаи тоҷикистон манижа сангин аллакай 3 миллион тамошобин пайдо кардааст. суруди манижа давоми 4 рӯз дар шабакаи YouTube аз ҷониби 3 миллион нафар тамошо шудааст. илова бар ин, намоҳанги манижаро ҳазорон нафар писандида, ҳамчунин зери он корбар шарҳ гузоштанд. вале сафи нафароне ки ин намоҳангро қабул надошта, ҳамзамон муқобили иштироки манижа дар Евровидение 2021 аз номи Русия низ кам нестанд. ҳоло манижа танҳо як гурӯҳи попи Сербия Ҳренс ки иборат аз 3 духтар мебошад ақиб мондааст. намоҳанги ин гурӯҳ аллакай 3,6 миллион бинанда пайдо намудааст. рақами манижа санаи 10 март соати 12 дар канали озмуни сурудҳо нашр шуда буд. ба ҷои видеои анъанавӣ ба мухлисони озмун, ҳунарнамои манижа дар доираи интихоби миллӣ низ тақдим карда шуд. шӯрои миллии машварати имгузаронӣ дар Ирландия таваққуфи истифодаи ваксинаи бритонӣ ва шведии AstraZeneca-ро тавсия дод, хабар медиҳад вазорати тандурустӣ дар Твиттер. шӯро ин тавсияро пас аз гузоришҳо аз Норвегия дар бораи 4 ҳолати нави ихтилоли шадиди хунравӣ дар ваксинаҳо содир кард. дар изҳорот қайд карда мешавад ки робитаи байни ин ҳолатҳо ва ваксинаҳои AstraZeneca ҳанӯз муайян карда нашудааст, аммо бо мақсади эҳтиёт ваксиназанӣ бояд муваққатан қатъ карда шавад. қаблан истифодаи ваксинаҳои AstraZeneca аз ҷониби баъзе кишварҳои Аврупо аз ҷумла Австрия, Дания, Норвегия, Исландия, Булғористон, Эстония боздошта шуда буд. шунавандагони гиромӣ, қабл аз фарҷоми барнома шуморо бо қурби азъор барои имрӯз шинос мекунам.
мувофиқи иттилои бонки миллии тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ 15 сомонию 25 дирам, 100 доллари амрикоӣ 1130 сомонӣ ва 100 евро бошад 1348 сомониро ташкил медиҳад. тамошобини гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи тироитии пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиятиву некномиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.